салом бинандаи азиз, барномаи рӯзномаи ошноро аз ютуб-канали рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон тамошо доред. Шуморо бо маводҳои меҳварии рӯзномаю ҳафтаномаҳои кишвар ки бо тозагӣ аз чоп баромадаанд ошно месозем. моро пайгир бошед. шаҳри Душанбе рӯз аз рӯси моҳи худро аз пештара дигар мекунад. Пойтахти фарҳангии Иттиҳоди давлатҳои мустақил эълон шудани Душанбе дар соли 2021 ифтихор ва маърифати шаҳрнишинии сокинонро бояд боло барад. Вале имрӯзҳо зиёд ба назар мерасад, ки на ҳама сокинони пойтахт аз оддитарин маърифати шаҳрнишинӣ истифода мекунанд. Хабарнигори рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон мавзӯи мазкурро пайгирӣ намуда, зери номи шаҳрнишинӣ маърифати баланд мехоҳад маводе аз чоп баровардааст. мақолаи мазкур дар саҳифаи яки рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон ҷой дода шуда, дар он муаллиф таъкид мекунад, ки яке аз мушкилотҳои ҷойдошта овезон намудани ҳар гуна либосҳо дар пешайвони биноҳои баландошёна мебошад, ки диданаш нигаронкунанда аст. мутаассифона то ҳол баъзе сокинон нисбати ободии пойтахт беэътиноӣ зоҳир карда, бо чунин рафтор худ ва атрофиёнро мавриди маломат қарор медиҳанд. масъулини соҳа чӣ мегӯяд? Сокинон ба чӣ назаранд? шумораи рақами 3-юми рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон кӯмакатон мекунад. аз 1 феврали соли ҷорӣ дар қаламрави кишвар баргузории ибодати дастаҷамона дар иттиҳодияҳои динӣ бо риояи қатъии беҳдошти шахсию ҷамъиятӣ иҷозат дода мешавад. дар ин хусус рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон такя ба қарори ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. дар қарор таъкид шудааст, ки бо вуҷуди тадриҷан ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ қоидаҳои гигиенаи шахсию ҷамъиятиро қатъиян риоя намуда, ҳангоми ибодати дастаҷамона дар иттиҳодияҳои динӣ, махсусан дар намозҳои ҷумъа, ҳатман аз ниқобҳои тиббӣ истифода намоянд. марди корбозор аз ташкили курсҳои касбомӯзӣ то 5292 вакансияи фаъол. ин мавод дар саҳифаи 5-юми рӯзнома ҷой шуда, дар он гуфта мешавад, ки мувофиқи маълумоти сомонаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолии кишвар, айни замон 5292 вакансияҳои фаъол дар 149 ширкат мавҷуд аст ва онҳо интизори довталабанд. тенниси тоҷикро ояндаи дурахшон дар пеш аст. иғвоангезӣ хислате ки хоинонро муаррифӣ мекунад. ин ва дигар матлаби ҷолиби хонданиро аз шумораи охири рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон пайдо карда метавонед. Тоҷикистон эътибори созмони ҳамкориҳои Шанхайро таҳким мебахшад. ин маводи меҳварии рӯзномаи ҷумҳурият мебошад. дар он гуфта мешавад, ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба унвони як кишвари ташаббускор ва узви фаъоли созмони минтақавию байналмилалӣ дар давраи раёсаташ бо созмони ҳамкориҳои Шанхай барномаи вижаеро таҳия намуда, он беш аз 100 чорабиниҳои муҳимро фаро мегирад. кадом чорабиниҳо ба нақша гирифта шудааст, аз шумораи рақами 13 рӯзномаи мазкур мутолиа карда метавонед. бозиҳои геосиёсӣ ва татбиқи прӯжаҳои динӣ мазҳабӣ. мақолаи мазкурро рӯзномаи ҷумҳурият аз чоп баровардааст. муаллиф қайд мекунад, ки дар кишварҳои мусалмонӣ ва махсусан шарқи исломӣ коргардонҳои бозиҳои геополитикӣ барои расидан ба ҳадафҳои сиёсию иқтисодӣ бештар аз диёнати исломӣ корбаст мекунанд. шашмақом садои тамаддуни бузург. Язғулом шӯҳрати боми ҷаҳонро меафзояд. ин ва дигар маводҳои хонданиро аз шумораи рӯзномаи мазкур хонда метавонед. нашрияи маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон садои мардум ин ҳафта дар баробари қарору фармонҳо дигар маводҳои таҳлилию хонданиро аз чоп бароварданд. паёми президенти мамлакат аз конститутсия сарчашма мегирад. ҳоли табоҳи техникаҳои коммуналӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ. ин ва дигар мақолаҳои ҷолибро аз шумораи рақами 7 нашрияи мазкур пайдо карда метавонед. ҳафтаномаи адабиёт ва санъат ба фарқ аз шумораҳои қаблӣ дар шумораи охири худ маводҳои таҳлилӣ низ рӯи чоп овардааст. душанбе пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил аз маводҳои меҳварияш мебошад. дар матлаби мазкур гуфта мешавад, ки душанбе бо симои муосир ва дилпазираш, хиёбону роҳҳои навтарин, коргоҳҳоу муассисаҳои замонавияш шӯҳрати тоза касб намудааст. тоҷикҳоро бо чароғи ҳунар равшан месозем. матлаби дигари ҳафтаномаи мазкур мебошад, ки дар бораи ҳаёту фаъолияти ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон яке аз маъруфтарин актёрони театру синамои тоҷик Ҳабибулло Абдуразоқов, ки дар синни 83 солагӣ аз олам даргузашт, навишта шудааст. оид ба паҳлӯҳои ҳаёт ва фаъолияти ин чеҳраи ҳунари тоҷик ошно шудан мехоҳед, ҳафтаномаи мазкур кӯмакатон мекунад.
пешвои миллат ва оини ватандорӣ ин маводи меҳварии ҳафтаномаи минбари халқ мебошад ки дар саҳифаи якҷой дода шудааст. дар он оид ба эҳтироми пешвои миллат нисбати арзишҳои миллии кишвар сухан меравад. муаллиф таъкид мекунад ки қадрдонии фарзандони арҷманди миллат ва арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ, оини ватандорӣ ва созандагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда, ин иқдомҳои шоистаи ӯ миёни мардум хеле эътибори баланд дорад. хатлон деҳа ба деҳа обод мегардад. ташаббусҳои наҷотбахш кумитаи рушди маҳал дар амал аз мавзӯъҳои дигари ҳафтаномаи мазкур мебошад ки метавонед мутолиа намоед. ҳафтаномаи СССР ин ҳафта дар саҳифаи 9 мактуби кушодеро ба унвони президенти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон зери номи таърихи ҷанги шаҳрвандиро бостоншиносон нависанд аз чоп баровардааст. аз ҷинчароғ то истиқлолияти энергетикӣ маркази исломият тахриб намешавад ва дигар маводҳоро аз шумораи рақами 3 ҳафтанома пайдо карда метавонед. ҳафтаномаи Тоҷикистон дар пешурӯи паёми президенти кишвар ба Маҷлиси олӣ дар саҳифаи 3 худ назарсанҷиеро зери номи аз мубориза бо коронавирус то рушди иқтисод, интизориҳо аз паёми президент ба парлумон аз чоп баровардааст. бозгашт ва бозгашт мухолифи рақами 1 мавзӯи рақами 1 маводи дигари ҳафтаномаи мазкур мебошад ки аз бозгашти мухолифи рақами 1 Путин Алексей ба Москва ва ҳабзи ӯ қисса мекунад. ин ва дигар хабарҳоро аз ҳафтаномаи Тоҷикистон пайдо карда метавонед. барқдуздон миллион сомонӣ ҷарима шуданд. ин маводи меҳварии ҳафтаномаи Фараж аст. дар он гуфта мешавад ки давоми соли 2020 муштариёни барқ дар шаҳри Бохтар дар истифодаи нерӯи барқ ба қоидавайронкунӣ даст заданд. дар идома навишта шудааст ки бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳадафи стратегии расидан ба истиқлолияти энергетикӣ марҳила ба марҳила иҷро шуд. вале дар ин вазъияти ғайриинтизор мардуми шарифи мо бояд аз фарҳанги истифодаи нерӯи барқ хуб огаҳ бошанд ва сарфакориро пеша кунанд. бинандаи азиз, шумо барномаи рӯзнома ошноро аз ютуб канали рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон тамошо кардед. то барномаҳои навбатӣ хайр.